Бахшида ба Рӯзи Шашмақом дар маркази вилоят шаҳри Хуҷанд фестивал-озмуни байналмилалии таҳти унвони Ушшоқи Раҳмонӣ баргузор мегардад, ки дар он намояндагони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ва меҳмонон аз кишварҳои хориҷи дуру наздик иштирок менамоянд. дар доираи ин чорабинии байналмилалии фарҳангӣ дар театри хоҷакамоли хуҷандӣ санаи 10 май аз соати 9 маросими ифтитоҳ, конференсияи илмию адабӣ ва барномаи консертӣ, санаи 11 май озмуни байналмилалии Шашмақом сароён ва санаи 12 май соати 19 дар саҳни муассисаи давлатии қалъаи Хуҷанд гала-консерт ва маросими ҷамбасти фестивал-озмун баргузор мегардад. ғолибон ва ҷоизадорони фестивал-озмуни байналмилалии Шашмақом сароён бо мукофотҳои пулӣ ва тӯҳфаҳои гаронарзиш сарфароз гардонида мешаванд.